ما خودمون نوای غربی اومیم، غربی ها سلامت باشین، خداوند بزرگ همیشه نگهبان تو باشه. رحمت سلامت باش. بسری بلند بیان، بسری بلند بیان ماشین بگیرن بخورن بگردن. رحمت سلامت. اینا ما گرفتیم با رکه میفروشیم میریم. کوئی غریب یگون چی گفتنی باشین برای مرحمت. بچه غریب کار کنن بیان ماشین ما را خریدن گرد ما سایی بیشتون شیم برای کار تو نگهبان شما. бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд метавонанд аз ин компанияи бародармон истифода баранд. Ин бародар шуморо ба граница бурда ва мебиёрад ва регистратсия мекунад. Шуморо на танҳо ба граница, балки аз шаҳри Москва ба тамоми шаҳрҳои Россия мебарад. Мошинҳошон мошинҳои замонавӣ бо Wi-Fi таъминанд ва касоне ки айноми канали Қурбонов гап мезананд ба онҳо 500 рубл скидка карда мешавад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад, албатта ки занг занед. Салому алейкум подписчикои канали Мошинбозори ба номи Қурбонов. Хуб мана идодарам, хуб мана автомашинаи Форланд китайский. Хуб мана барои бор кашӣ, мана барои савдо овардааст ба бозори мана деҳаи Қарбоншаҳид. Хуб хоҳиш карданд ки ҳамин мошини маро ба навор бигирем. Хуб мана хуб 3.5 метр дарозии кузоваш будааст. Хуб мана тамошо кунед, мана дискаҳо, балонош. Хуб махшро ба навор мегирам, нағз шумо тамошо кунед. Салонша як бигирам, салонша. Хуб мана пеши мошин ҳамин дарелай додарҷон, салонша як ба навор бигирам. маҳкам айко бабайҷон, ҳозиру ҳозир ман ҳамин додарма як салони мошинша як бора ба навор бигирам. ира ҷофтам мардак дили пир қати савдо довардаиш дуздӣ набоша. таваккал ба худо. И чи эла намешавад дара? ай иншалло мешавад. хуб ман аз салони мошин марҳамат. хуб тамошо кунед, мана чихоло ҳама, мана руларои система ҳама насб шуро. хуб и ком випускай додарҷон? 2007 ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат ҳаст. и дизелай а? хуб чанд сум? ҷои асосӣ шакл бием. ҷои асосиш 25 сум. 25 сум. агар харидорш пайдо шавад чи арзон намешавад? бо хаки харидор давеги. не хай чанд сум ҳамин ҷои ҷумрӯиша бу? хайна бойна 24. 24. майли раҳмат саломат бош. номери телефонот? 985 985 53 22 76. раҳмат саломат бош. занг мезананд, муомила мекун, иншолло харидорӣ мекун. подписчикои канали Мошинбозори ба номи Қурбонов. хуб мана мерседес сечка хуб барои савдо ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид идодарам овардааст. хоҳиш кардам ба навор бигирен. мана диско, парогҳо ҳама тараф шумо нағз аҳамият битен. хуб мана мерседес сечка, мана тарафи ақиби мошин, мана тарафи рости мошин, мана парогҳо, диско ҳама. мана салони мошин, мана салон нав шо. хуб чихоло ҳама нав. хуб нағз аҳамият битен. хуб пурсон мешавем ҳозир аз худи шафёр. ку додарҷон випуски чандай? випуски 90 ҳуҷҷатош? 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. объёми мотораш? 1.8. чанд сум? 38000 бо савдо мешавад. харидори конкрет мебошад. қизи харидорӣ кидан боз арзон мешавад не? хуб номери телефон? 901 42 86. раҳмат саломат бош. занг мезананд, муомила кунед, иншолло харидорӣ. мана дар бозори деҳаи Қурбоншаҳид идодарам.
хуб мана Corolla 1 ба фикрам мана Corolla 1 хуб мана барои савдо мана овардааст марҳамат нигаред мана тарафҳои чапи мошин дискҳо мана парогӯҳо нағз тамошо кунед хуб мана ба навор мегирам тарафи мана ақиби мошин хуб мана тарафи рости мошин мана нигаред мана парогӯи мошина нигоҳ кунед мана диско ҳама хуб ай пеш як ба навор бигирем баъд ба қисми салон мегзарем хуб мана салони мошин хуб мана салон чӣ дорад телевизор хуб магнитофон мана чихоло салон ҳама нав хушрӯ хуб ку додарҷон и кон випускае 2001 2001 мотор ҳуҷҷатош 1 сола яксола ҳуҷҷат дорад гази бензин автомат хуб чанд сум 40,000 агар харидорш пайдо шавад арзон мешавад боз муомила мекунам бо ягон сум арзон мешавад хуб номери телефон 93 429 69 89. раҳмат саломат бош занг мезананд муомила кунед бо афғонӣ ҳам доштааст дубайский и дубайский иш бо беҳтара чем афғонӣ май раҳмат хай бачаҳои ғариб дар ина ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ раҳмат майли саломат бош хуб подписчикои канали мошинбозори банони Қарбонов хуб мана и бародар опел хуб опел вектора барои савдо мана ба бозори деҳаи Қарбоншавид овардааст марҳамат тамошо кунед мана дискҳо мана парогӯҳо мана мегзарем ба ақиби мошин акаҷон мебахшед гузарем мана ақиби мошин мана тарафи рости мошин мана дискҳо парогӯҳо нағз шумо нигаред мана ай пеш мегирам баъд салони мошина мегзарем мана пеш мана салони мошин мана салони мошин ҳама нав кон випускай випуски 95 ҳуҷҷатош 1 сола ҳуҷҷат дорам. 1 сола ҳуҷҷат дорам моторш 1.8 хуб 1.8 объёми мотор чанд сум 15,000 агар харидори қызиқ пайдо шавад бо чақчақ мекунад хуб номери телефон 918 29 44 хуб раҳмат саломат бош занг мезананд муомила кунед ина барои бачаҳои ғариб ягон чӣ гуфтанӣ бошад марҳамат бачаҳои ғариб пула кор кунанд ба сари балам биянане соҳиби ҳамин мошино шаванд раҳмат саломат бош хуб салому алайкум подписчикои канали мошинбозори банони Қарбонов хуб мана идодарам опел бечка мана барои савдо ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид овардааст марҳамат мана тарафи чапи мошин мана диско ҳама тамошо кунед мана ақиби мошин хуб мана ақиби мошин тарафи рости мошин хуб шумо нағз тамошо кунед хуб мана тарафи чап мана дискаҳо ҳама пароҳо мошини нав хуб ҳозир салони мошина як мегирам мана салони мошин мана телевизор магнитофон ҳама чихолу ҳама нав хушрӯ
خب کو دودرجان کام ویپوسکای کام سال 99 ویپوسکی 99 حجتوش باتوس 100 یک ساله حجت объем موتورش 1.6 1.6 پرستو خب چند سال 5 بالونی نو دارد خب اگر یک خریدارش پیدا شود اون سم ارزان می شود و ارزان می شود نه خب نقشه گفتیم نمره تلفن نه برای زنگ میزنند ما دیگه ایمو بسپلات نیمو منتاج میکنیم میپرتیم نمره تلفن باشه که خریدارش بیا در اکتا 987 69 36 69 رحمت سلامت باش زنگ میزنن معامله من ایدو دارم خجیبک برای سودا من به بازار دیهای قرمانشهید آورده است خواهش کردم من به نوار بگیریم من دیسکا اما خوب من سالونی من عقیب خوب ماشینی نو شروع من طرف راستش خوب من موتور شاید خوب خاجیبک کام ویپوسکای دودرجان 96 2016 کاگیا میگیری همین خوب حجتوش نه حجت کاگیم نه گازش زاگیم ولیام اوناشیه ولی یک مون نشده خوب چند سن ما ایرا سیتا گفته استیم بوگا میزن سیتا لوک دورانه همه چیز دوران اگر خریدار پیدا شود چه ارزون نمیشه اکر نمیدونم 27 کادم 27 شکر اگر قضی خریدار شود باید اون سوم البته ارزون میشه بخیر نه یک خرید گا کجا ارزون میشه اوجه 27 شکر رحمت سلامت باش نمره تلفن 918 153 153 918 153 153 رحمت سلامت باش زنگ میزنن معامله کنین ان شاءالله خریداری میکنن